агарчи духтарон нозуканду дар баъзе ҷойҳо дар анҷом додани баъзе корҳо заифанд, агарчи духтарон латифанду зарифанду дилкашу дилпазиранд, агарчи духтарон оинаро дӯсти наздиктарини худ мешуморанд, вале дар як кор бисёртару хубтар қодиру тавоноанд, он ҳам бо нишон додани меҳру муҳаббату зебоии худ. дар ин миён боз ҳастанд гулдухтароне ки ана ҳамун меҳру муҳаббату самимияту зебоии тоҷиконаи худро дар кишварҳои берун бо иштирок дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ миёни дигар қавму миллатҳо нишон доданд. дуруд тамошобинони азизи телевизиони Сафина, нашри навбатии барномаи публисистии ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва айни ҳол дар меҳмони мо ҳузур доранд як нафар гулдухтари фаъоли тоҷик, як нафар модели муваффақи кишварамон Сабрина Зуҳурова. Хуш омадед ба барнома. Саломат бошед. Умедворем ки бо зебоиятон ба барномамо зебоии дучанд зам мекунед. Кӯшиш мекунам. Зинда бошед. Хуб Сабрина, мо шунидем ки шумо иштирокчии чандин озмунҳо ва фестивалҳои зебоии сатҳи ҷаҳониед ва пеш аз он ки дар ин бора суҳбат бикунем, мехостем аз шумо бифаҳмем, бидонем ки аз кай буз шумо дар ин соҳа кору фаъолият мекунед. Модел будан аз кӯдакӣ ман хеле ҳавас доштам ки модел шавам ва нахустин бор соли 2016 пешаи хатм намудани донишгоҳ, яъне кори фаъолиятамро бо моделӣ сар намудам. Ва аввалин баромади шумо кай буд? Аввалин озмуне ки дар дохили ҷумҳуриямон аз тарафи ресторани Умар Хаям байни духтаро озмуни чеҳраҳои нави марказ интихоб яъне карданд. Аввалин бор ман дар ҳамин озмун иштирок намудам. Хуб, чӣ ҷойгоҳро касб кардед? Дар ин озмун ман соҳиби унвони мисс Ачиравани гаштам. Яъне ҳамин гунаанд унвонҳое ки масалан дар озмунҳои зебоӣ истифода мешавад. Хуб, гуфтед ки аз соли 2016 шумо дар ин соҳа кору фаъолияти худро оғоз кардед. Масалан кору фаъолияти шумо бо тарҳон алоқамандии зич дорад. Шумо бо кадом тарҳони масалан кишварамон кору фаъолият мекунед ва аз брендҳои кадоми онҳо истифода мекунед дар озмунҳо тавассути яна ҳамон бренди онҳо, тавассути ҳамон либосҳои онҳо масалан баромад мекунед? қариб бо ҳамаи дизайнерони Тоҷикистон яъне мо кор мекунем ва бисёртар ман дар фотосессияҳо ва роликҳои Нафиса Имранова, Умед Кучкалиев ва Мурод Бобоқулов, ҳамин се дизайнере ки ман қатъи ҳамин дизайнерҳо кору фаъолият дорам. Умуман ҳамин соҳае ки шумо масалан кору фаъолият мекунед зебоиро талаб мекунад. Зебо пӯшидан, зебо намоиш додан, зебо баромад кардан. Аз нигоҳи шумо зебоӣ чист ва зебоиро киҳо доранду киҳо қадр мекунанд? зебоӣ яъне аввал ин зебоӣ табиӣ аст, аз тарафи худованд дода мешавад ба ҳар як инсон ва зебоӣ яъне на танҳо суратро дар назар дорад. Барои зебо шудан духтар бояд хушмуомила бошад, яъне хушрафтор бошад ва ҳамин шартҳое агар дар ҳамун инсон дар худи духтаро дар бачаҳо ҳам вуҷуд дошта бошад, албатта ҳамун инсон зебо мешавад. хуб, агар дар бораи қадамзании ана ҳамун моделҳо рӯи саҳна, рӯи ба қавли подиум ҳарф бизанем, онҳо чунон нозукона қадам мезананд ки аз қадамзании ҳаррӯзаашон масалан дар кӯчаву хиёбонҳо фарқ мекунад. Барои иштирок кардан дар озмунҳое ки масалан гулдухтарон, моделон болои саҳна, рӯи подиум қадам мезананд, ягон тамриноти махсус доранд? албатта пеш аз як подиум ромадан, пеш аз иштирок дар ягон намуди озмун ёки намоиши либосҳо, мо як моҳ пеш тайёрии сахт мебинем, яъне тайёрии ҷиддӣ мебинем ва ҳозир одамо хиёл мекунанд ки модел будан ягон ҷои мушкилӣ надорад. Рагардишон дар кӯча дигар хел аст, вале дар подиум баромадан тамоман дигар аст ва барои раҳ гаштан мо моделҳое дорем ки бо пеш аз мо иштирок кардагианд дар конкурсҳо, яъне таҷрибашон бисёртарай ва ё мода мефаҳмонанд. баъде ки баъди мо бо ягон модел яъне кору фаъолияти худро сар менамояд, бо мо ва ёда мефаҳмонем. яъне ҳамаш аз таҷриба вобаста аст. Ягон нафар духтар, ягон нафар модел табиӣ он гуна ки рӯи подиум қадам мезанад, масалан ҳамон гуна дар кӯчаи хиёбонҳо қадам намезанад. Не, тамоман фарқ дорад. Фарқ дорад, бале. Хуб, қадамзанӣ дар соҳаи шумо
масалан барои модел ин нақши муҳим аст. Яъне тавассути қадамзанӣ метавон ҳамон либосе ки модел ба бар кардааст онро таблиғ кард. ҷузъи асосии кори шумо аз чӣ иборат аст? пеш аз иштирок намудан дар конкурс модел барои худ мақсад мегузорад ки яъне дар ҳамон озмун рафта шоҳҷоизаро ба даст биёрад. вале агар шоҳҷоизаро натонистем ба даст овардан бо ҳастанд ки ҳастанд ҷойҳои дуюм, сеюм, чорум ва дигар титулҳое ки мо метавонем ҳамонҳоро ба даст гирем. ва мақсади асосии қадамзанӣ дар рӯи подиум ин яъне модел зебогии худро нишон намедиҳад. Он либосе ки мо ба бар дорем, яъне мо онро таблиғ менамоем ва мо он либосро чунон бояд таблиғ диҳем ки харидор амун либосро бинад ва ба нозукиҳои амун либос таваҷҷӯҳ намояд. яъне ба як дидан тавонад ки ба анамун либос ошиқ шавад, онро харидор шавад. бале. хуб Сабрина, алон як навор тамошо мекунем ҳамроҳи бинандагон ки анам қадамзании шуморо нишон медиҳад. пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. пас аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи як нафар гулдухтари зебои тоҷик, модели муваффақи кишварамон Сабрина Зуҳурова. ва ёдовар мешавам ки Сабрина иштирокчии чандин озмунҳо, фестивалҳои зебоии сатҳи ҷаҳонӣ аст. Сабрина, шумо атрофи аввалин озмуне ки дар кишварамон иштирок кардед суҳбат кардем ва ин гуна озмунҳо бисёр буданд ба фикрам дар дохили кишварамон. албатта. соҳиби унвонҳову дараҷаҳои хосам гаштед. баъди озмуне ки дар дохили ҷумҳурӣ баргузор гардид, баъди ин озмун ман сар кардам ки бо дигар шаҳрҳо шартнома баста, яъне аз номи Тоҷикистон баромад намоям. яъне берун аз кишвар. албатта. аллакай кӯшиш кардед, пеши худ нақша гузоштед ки дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат варзед. беҳтарин. хуб, шумо ҳангоме ки дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок мекунед, донистани масалан забонҳои хориҷӣ байнобат гирифта мешавад? дар озмунҳое ки бештар ман иштирок кардам, дар он ҷо бо забони русӣ, яъне давлатҳои СНГ буданд, он қадар аҳамият намедоданд. ва озмуни охироне ки ман як ҳафта пеш, яъне аз сафар баргаштам, дар ҳамин конкурс моделҳоро қаду қоматшона аҳамият намедоданд. моделҳоро фақат саволу ҷавобшон, тарзи рафторшон, тарзи гапзанишон ва бо чанд забон гап заданшона яъне интихоб намуданд. хуб, шумо чанд забон медонед? чанд забони хориҷӣ? русӣ, англисӣ ва хитоӣ. беҳтарин. се забоне ки барои гуфтугӯ миёни тамоми кишварҳо муҳим аст. беҳтарин. хуб Сабрина, шумо ҳамчун як нафар гулдухтари тоҷик, ҳамчун як нафар модели муваффақи кишварамон ба дигар гулдухтарони тоҷик маслиҳат медиҳед ки онҳо ҳам дар ин соҳа кору фаъолият кунанд? ин суолро барои чӣ додам? ба хотири он ки аксарият мегӯянд ки дар ин соҳа кору фаъолият кардан хеле душвор аст. барои ман модел ин шуғли дӯстдоштаам ҳаст. яъне ман ҳамчун кору фаъолияти худ не, балки ҳамчун шуғли дӯстдошта интихоб намудам. ман аҳамият месиҳам ки дар Инстаграм духтаро менависанд ки барои модел шудан мо бояд чӣ кор кунем. аввал ман худам ҳам хел будам, яъне ҳаваси моделиро доштам ва ба духтароне ки дар ҳақиқат ҳавас доранд ки модел шаванд, ҳозир дар ҷумҳуриямон бисёр агентии модел тайёркунӣ яъне кушода шудагианд ва духтаро метавонанд албатта иштирок намоянд дар чунин кастингҳо. хуб, шумо гуфтед ки шуғли дӯстдоштаатон аст, яъне модел будан. кори асосиятон чист? ман дар ҷамъияти саҳумии кушодаи Орионбанк кор мекунам. хуб, суол намекунем ва намегӯем ки ба ҳасе ки уҷо кор фаъолият мекунед. муҳим яъне шуғли дӯстдоштаатон модел будан аст ва илова бар он кор мекунед.
дар як муассисаи дигар. Яъне ба дигар духтарон низ ҳамин гуна маслиҳат медиҳед. Онҳо шуғли дӯстдошта интихоб кунанд, пас он боз иловагӣ дар як ҷои дигар кору фаъолиятро идома бидиҳанд. Беҳтарин. Хуб, соҳаи модел тайёркунӣ ё ин ки модел будан ин як нав тиҷорат ҳам ҳаст. Зеро масалан чӣ гуна ки мо иттилоъ дорем, моделҳо либосҳои брендҳоеро мепӯшанд, ба намоиш мегузоранд, ки аз ҳисоби он маблағ ҳам ба даст меоранд, ё ин ки чеҳраи ҳамон бренд шаванд. Аз нигоҳи шумо як нафар модел бояд чӣ корҳоро ба анҷом бирасонад, ки ба ин зинаҳо бирасад, яъне муваффақ бишавад? пеш аз оне ки яъне духтаро ҳамин роҳро интихоб менамоянд ва ё бояд қатъи ҳамин моделое ки яъне дар ҷумҳуриямон хеле шинохта мебошанд, кору фаъолиятшона сар намоянд ва баъзе ки чеҳраи ягон бренд шуданд ё ки ягон аз ҳамон бренд ягон фоида гирифтанд, онро бояд ба тавре таблиғ намоем ки яъне харидораш бисёр шавад. Масалан дар шаҳри худмон ҳаста ки бисёр мағозаҳо, бисёр бутикҳо яъне менависанд ки бояд чеҳраи ҳамон бутик ё чеҳраи ҳамон мағоза барои ҳамин шудан бояд духтаро камтар ҳамон либосҳоро яъне аз дигар таблиғи худшон камтар фарқ дошта бошад. Яъне гуфтаниед ки барои масалан дар ин соҳа муваффақ шудан ҳатман бояд кореро анҷом расонед ки ба фоидаи ширкати ширкате бошад ки моли худро истеҳсол мекунад. ҳамон ширкат фоида мебинад, ҳамон қадар фоидаи модел зиёд мешавад. Беҳтарин. хуб, Сабрина, фикр мекунам то андозае дар бораи масалан кору фаъолияти шумо, дар бораи модел кист, зебоӣ чӣ гуна аст ва дар бораи он ки шумо аввалин бор дар кишварамон кай дар озмуни зебоӣ ширкат кардед суҳбат кардем. Ва алон вақти он расидааст ки бидонем ки шумо аввалин озмуне ки дар сатҳи ҷаҳонӣ иштирок кардед кай буд ва дар куҷо? соли 2018 дар озмуни топ модел СНГ ки дар Ереван, яъне дар Армения баргузор гардид, ман иштирок намудам аз номи Тоҷикистон ва соҳиби унвони мисс зрительских симпатий шудам. яъне шумо тавонистед таваҷҷӯҳи тамошобинонро ба худ ҷалб намоед ва ин унвонро соҳиб бишавед. Хуб, ин озмун чӣ гуна сурат мегирифт? Аз чанд кишвар масалан унҷо гулдухтарон иштирок карданд? дар ин озмун дар шартномамон 60 кас дар назар доштанд, лекин кай вақте ки мо дар ҳамин конкурс иштирок намудем, бо сабаби аз як давр ба даври дигар нагузаштан, то финала 25 кас мондем. Яъне он 25 нафар модел шумо низ Тоҷикистонро тавонистед дар сатҳи арзанда муаррифӣ кунед ва унвони таваҷҷӯҳи тамошобинонро соҳиби гардед. Беҳтарин. Ин як ифтихори бузург аст, масалан ки аз 60 нафар духтаре ки дар он озмун иштирок мекунанд ва ҳамаи он духтарон намояндаи қавму миллатҳои гуногунанд, ҳар яке кишвари худро муаррифӣ мекунад ва бевосита шумо низ кӯшиш кардед ки Тоҷикистонро арзандаву ба таври шоиста муаррифгар бошед. Хуб, аз он озмун ки аввалин озмунатон буд, чӣ гуна хотираҳои нек доред ё ин ки хотираҳои бад? аз он озмун ягон хотираи бад надорам. бисёрии духтаро шинос шудем, дигар духтароне ки яъне анъанаҳои худро нишон дода буданд, яъне мо дидем ва донистем ки модел бояд чӣ хеле бошад. буданд моделҳое ки аймода хело пешрафта буданд ва ман ҳамон моделҳоро як намуна медидам барои худам ва аз он моделҳо ман як чиро мегирифтам барои худам ва ин фақат дар лаҳзаҳои хуб дар хотирам меистанд. Пас он боз баъд аз он ки масалан шумо аз ин озмун ки миёни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил чӣ гуна гуфтед баргузор гардид, баъд аз иштирок дар он ки тавонистед соҳиби унвон бишавед, баргаштед ба кишварамон, кору фаъолиятро инҷо идома додед, аз шуғли дӯстдошта даст накашидед ва умедворам ки боз дар дигар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ
кӯшиш кардед ки ширкат варзед. хуб чӣ гуна озмунҳо буданд баъдтар? баъди озмуни топ модел СНГ ман аз тарафи озмуни мисс юнион ки дар шаҳри Ташкент баргузор гардида буд даъват шудам ва ногуфта намонад ки ин конкурс ба ман хеле писанд омад. дар ин конкурс яъне конкурсе ки бе ягон ҷанҷол гузашт, конкурсе ки духтаро қатъи ҳамдигаришон ранги апаву хоҳар шуданд, яъне ягон рақобати ноодилона ягон набуд. рақобати ноодилона набуд байнамон. ва дар ин озмун ман соҳиби шоҳҷоиза гардидам. шоҳҷоиза чӣ буд? шоҳҷоиза ин тоҷи калоне, яъне боз тӯҳфаҳои бисёре барои занона истифода мебурдагӣ, яъне як тӯҳфа намудан. кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя, кишвари Ӯзбекистон, яъне он ҷо шумо дар шаҳри Тошканд ки озмуни навбатиятон буд иштирок кардед, шуморо хуб қабул карданд. аз ин сабаб аз ин озмуне ки дар он кишвар баргузор гардид хотироти нек доред ва чӣ гуне ки гуфтед он ҷо ҳама апаву хоҳар шудед, ҳама хуб баромад кардед. метавон гуфт ки то ҳол бо онҳо дар иртибот ҳастед? бале, бисёреашон ҳастанд дар саҳифаҳои Инстаграм, ҳафтада 2 бор қатъи ҳамдигаримон гап мезанем. яъне онҳо бисёре мепурсанд ки дар Тоҷикистон ҳаста ягон озмун мо биёем иштирок кунем ва мо қатъи ҳамин моделҳои худмон, моделҳои Қазоқистон, моделҳои яъне Қирғизистонро бо моделҳои худмон шинос намудем, то ки дар оянда кори фаъолияти худро яъне пеш баранд. беҳтарин. хуб Сабрина, чуноне ки ба мо ба масалан тамошобин аён аст, шумо на фақат як пироҳани зебо ба бар кардед, ҳозир шудед ба барномаи мо, ҳамчунин тоҷ бар сар доред ва лентаи махсусе ки аз кадом як озмуне ба шумо дода шудааст ва он ҷо ба фикрам навишта шудааст Miss Tourism World. яъне ин озмуни саёҳӣ буд. ба саёҳату саёҳон рабт дошт ки ин гуна ном гирифтааст? ҳамон шаҳре ки ҳамин конкурс баргузор гардид, қариб 7 шаҳри ҳамон хитоя мо мегаштем, нишон медоданд мода ҳамон урфу анъанаашон. яъне ба сайру саёҳат низ дахл доштааст. ва шумо дар кишвари чин иштирок кардед? яъне ин озмун ҳафтаи қабл буд ва шумо он ҷо иштирок кардед ва чӣ гуне ки мебинем тоҷу унвоне ба худ касб кардед. хуб биёд ҳарф бизанед, чӣ гуна буд ин озмун? ин озмуни аз ҳама бузургтарин буд. яъне дар ин озмун 120 давлат аввал иштирок карда буданд. баъди марҳилаи якум 87 духтар ба марҳилаи дуюм роҳат гирифтанд ва дар охир, яъне дар даври финалӣ мо 60 кас монда будем ва аз 60 кас 5 гунаи беҳтаринро интихоб намуданд. ин озмуни ҷаҳонӣ буд ва озмуне ки ҳама тарафа ҳамин моделҳоро аҳамият медоданд. хеле ки ман пешакӣ гуфта будам, дар ин озмун на фақат сурату қаду басти духтаро аҳамият медоданд, балки дар ҷараёни гузарондани ҳамин озмун жюриҳо ва ҳамун ташкилкунандагон фақат қатъи мо мерафтанд, мешиштанд ва аҳамият медоданд ки яъне тарзу рафтори моро, гапзании моро аҳамият медоданд ва фақат мепурсиданд ки шумо бо чанд забон гап зада метавонед, шумо барои чӣ ба ҳамин конкурс, яъне иштирок, мақсади иштироктон дар чиай, ва ё барои худшон баҳо медоданд ва дар охир яъне ҷамъбаст намуда ғолибро муайян намуданд. шумо гуфтед ки рӯйхати 5 гунаи беҳтарин масалан моделҳо тартиб дода шуд. ба он рӯйхат шумо ворид гаштед? ман ба 5 гуна дохил шудам, вале пеш аз ҳамин озмун, пеш аз финал, яъне ман боварӣ комил доштам ки соҳиби шоҳҷоиза мегардам. яъне ҷои аввалро касб мекунед? албатта. ва пеш аз марҳилаи охирин мо як марҳила доштем ки пре-жюри ном дорад ва пеши жюриҳо якта мо мебаромадем ва дар бораи мамлакати худмон ҳарф мезадем. яъне ва ё қатъи мо савол-ҷавоб мекарданд ки мақсади асосии иштирок дар конкурс барои чиай ва чанд сол шуд ки шумо модел кор мекунед. агар мо ба шумо гуфтанд дилхоҳ таблиғро пешниҳод намоем, шумо қабул мекунед? ва дар он ҷо ман аллакай фаҳмидам ки пешниҳодшон яъне бо либосҳои
ним барахна ба подиум баромадан ва ман албатта рад кардам ва аз ҳамин сабаб ба 10 гонаи беҳтарин дохил шуда соҳиби тоҷ ва унвони мисс Саншайн гардидам. яъне бо вуҷуди он ки масалан шумо пешниҳоди онҳоро рад кардед, ба шумо ин гуна унвонро низ лоиқ донистанд. Бале. ин ҷои чандум буд? ҷои 4 ҳисоб мешавад. ҷои 4 ҳисоб мешавад. Ва фикратон аз рӯи чӣ масалан новобаста аз он ки шумо пешниҳоди онҳоро рад кардед, ба шумо ин унвонро лоиқ донистанд? барои он ки дар он ҷо бисёр духтарони мамлакатҳои СНГ ки бо забони англисӣ ҳарф зада натонистанд, ман фақат ба ҳамон ташкилкунандагон ёрдам медодам. Яъне ман ҳамчун тарҷумон ба онҳо ёрдам мерасондам ва қадду қоматам ба онҳо махқул буд ва боз аз ман яъне ҳамон либосҳои миллии худмон аз тарафи дизайнерҳои Нафиса Имранова ва Мурод Бобоқулов пешниҳод шуданд, амонҳоро реклама карда рақси бадахшониро нишон додам. Аз ҳамин сабаб жюриҳо натавонистанд ки маро зери назар нагиранду ба шумо ин унвонро хос надонанд. хуб, аз як тараф ман фикр мекунам шумо кори хуб кардед ки масалан ин пешниҳоди онҳоро рад кардед, яъне нахостед ки ин барахна ба саҳна бароед, ба гуфти худатон ки миёни 3000 нафар масалан иштирокчӣ бояд худро нишон бидед. Ман фикр мекунам зебогии духтари тоҷик, зебогии бонуи тоҷик набояд ба ифшо кардану ба нишон додани барахна будани ӯ масалан баҳо дода шавад, чун гулдухтарони тоҷик симои зебо доранд, масалан гуфтори зебо доранд, ба мисли Сабрина табассуми зебо доранд ва Сабринаро он гунае баҳо доданд ки аз рӯи заковаташ, аз рӯи масалан забондонияш. Хуб, Сабрина, ин охирин озмуни шумо буд? ман наметавонам гуфтан ки ин озмуни охирини ман ҳаст, барое ки ман дар оянда боз нақша дорам ки аз номи Тоҷикистон дар озмунҳои сатҳи баландтарин боз иштирок намоям. Тоҷикистонро намояндагӣ кунед, он ҷо масалан муаррифӣ кунед урфу одату масалан либоси миллии тоҷиконро. хуб, агар ки боз раваду ҳамин гуна талаботҳо шавад, чӣ кор мекунед? ин талаботҳо дар ҳамаи озмунҳо пешниҳод мешаванд, вале ман ин талаботро аз байн намебаранд, вале дар оянда пеш аз иштирок намудан дар озмун ман бояд дар ҳамон шартнома нависам ки ман бо либоси худам мебарам, яъне либосе ки ҳама тарафа маҳкам аст, иштирок менамоям дар озмун. хуб, Сабрина, фикр мекунам дар бораи иштирокатон дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ суҳбат кардем ва чун озмуни охироне ки масалан шумо ширкат варзидед, он ҷо Тоҷикистонро намояндагӣ кардед ва бе унвону бе масалан тоҷ барнагаштед, ин ифтихор аст масалан барои ҳар як тоҷик ки шумо масалан дар яке аз кишварҳои хориҷ тавонистед урфу одату расму русуми тоҷиконаро муаррифӣ кунед. Масалан чун он ҷо тарроҳони тоҷик либосҳои тоҷиконаро пешниҳод мекунанд ва шумо бо он баромад карда диққати дигар мардумони кишварҳоро ба он ҷалб месозед ки либоси миллии тоҷикона чӣ гуна аст. бароятон ташаккур мегӯем ки ҳамчун як шаҳрванди намунавӣ мераведу дар ин гуна озмунҳо иштирок мекунед ва Тоҷикистонро муаррифгар мешавед. барои шумо низ ташаккур барои даъвататон. саломат бошед. хуб, Сабрина, пеш аз он ки ба барномамон анҷом бибахшем, як рубрика, як бахши дигар дорем ки он ҷо 5 саволи кунҷковона ҷое ниҳода шудааст ва шуморо зарур меояд ки ба ин суолҳо кӯтоҳ ҷавоб бигӯед. хуб, шумо тайёред? кӯшиш мекунам. саволи аввал ин гуна аст. аксарияти моделҳо ҳунарпешаи кино шуданд, бахусус дар Голливуд. шумо мехостед ки дар ягон филми синамогарони тоҷик ва ё хориҷ нақш биёфаред? албатта, ин орзуи деринаи ман аст ва орзу дорам ки дар филмҳои голливудӣ иштирок намоям. хуб, саволи дуюм. боре ҳам буд ин гуна ҳолате ки дар оина худро дида хулоса карда бошед ки каме фарбеҳ шудаед ва дар натиҷа ба қавле муддати зиёд диета карда бошед? қариб ҳар рӯз амихел аст. қариб ҳар ҳафта ман худро дар оина мебинам ва мегӯям ки ман фарбеҳ шудам, ман бояд хароб шавам. ин фикр мекунам ки проблемаи ҳар як духтар ҳамин аст. хуб, саволи сеюм. барои чӣ хостед ки маҳз модел бишавед? шояд машҳур буданро дӯст доштед? барои ман гуфта будам, яъне ки аз кӯдакӣ орзу доштам ки модел шавам
صورت‌های دختران مدل رو دیدم، صورت‌های اکتورها را دیدم و می‌خواستم یعنی مشهور شدن رو. یعنی می‌خواستید که مشهور بشید. چون مدل‌ها نیز زیر توجه دیگر رو دارند. مثلا چهره یک شرکت میشود، بلافاصله شما رو دیگران می‌بینند و می‌گویند که مثلا این فلان آدم است. یعنی مشهور شدن می‌خواستید. خوب، سوال چهارم، طبق نقشه پیش خود گذاشته آیا وقتی ازدواجتان فرا نرسیده است؟ چون شما دانشگاه رو ختم کردید. در نقشه دارم که به زودی اویله برپا کنم. به زودی یعنی کی؟ بعد 1 سال. یعنی به زودی هم نبوده است. خوب، سوال پنجم، سوال آخر. اولین مزد مهنتی که از حساب کار در ساحه مدلی به دست آورده چقدر بود؟ نمیدونم، در خاطر ندارم چند قدر بود، ولی از طرف طراحی تاجیک یعنی طراحی شناخته تاجیکستان امید کوچکالیف در نمایش لباس‌هایی که در سرود سال اشتراک نموده بودند به دست آوردیم همون مبلغی که امید کوچکالیف به ما داده بود. که در ندارم چند سوم. چون اگر مزد مهنتی خوب نباشد فکر میکنم با عنوان دختران مدل نمیشود. اگر یگان فایده نمیداشت ما هیچ وقت این راه را انتخاب نمیکردیم. بهترین. تشکر برایتان برای جوابهای صمیمیتان و در عموم به خاطر اون که در برنامه ما شرکت ورزیدید. سلامت باشید. شما هم تشکر. سلامت باشید. агар инсонҳо кору амалеро анҷом бидиҳанд ки барояшон хушоянд бошад онҳо дар роҳеанд ки муваффақият дунболашон аст, гуфтааст Герман Кайн. ин гуфтаҳоро Сабрина шиёри худ интихоб карда ба коре машғул мегардад ки барояш ҳам хушоянд асту ҳам қобили қабул. ба гуфтаи Сабрина Зуҳурова инсонҳо метавонанд ки ҳатто бо доштани шуғли дӯстдошта муаррифгари миллату давлати хеш бошанд. муҳим майлу хоҳиш бошаду талош намоянд ки дар ҳаёти шахсии хеш касебӣ шаванд ва ҳам манфиатбахши ҷамъияту миллату давлат бигарданд. дар мисоли Сабрина Зуҳурова ки ӯ тавонистааст бо ҳунару маҳорати намоишгари либос ба қавли модел будан Тоҷикистонро дар кишварҳои гуногун намояндагӣ кунаду зебоии худу гулдухтарони тоҷикро нишон бидиҳад ва урфу анъанаву фарҳанги кишвари хеш бо бабар кардани либоси миллӣ муаррифӣ кунад, ӯро ба як модели муваффақ табдил додааст. Сабрина Зуҳурова дар кишварҳое ба мисли Россияву Қазоқистон, Узбекистону Қирғизистон, Чину Корея ва дар баъзе кишварҳои Аврупо бо иштирок кардан дар озмунҳои зебоӣ, унвонҳои гуногуни фестивалҳову озмунҳои зебоии сатҳи ҷаҳониро соҳиб гардидааст. Miss Tourism World, Miss Sunshine, Miss Beauty, Miss EDM-у дигар унвонҳои зебоӣ дастовардҳоеанд ки аз олами муд соҳибашон гардидааст. хулас Сабрина дар баробари дигар шаҳрвандоне ки пайи муаррифии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилал камари ҳиммат бастанду минбаъд низ ин амалро анҷом медиҳанд, ӯ низ дар ин роҳ саҳим аст ва оянда низ кӯшиш мекунад ки бо ин кору амалу фаъолияти худ кишвари хеш арзандаву шоиста дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар бошад. пас ба хотири пеша кардани ин шуғлу ин қасду ният барояш муваффақиятҳои беназир орзу мекунему мегӯем ки Сабрина ту бо ҳунару маҳорати намоишгари либос ба қавли модел буданат ҷаҳонзеб ҳастӣ. хуб, бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки навбат дар меҳмони мо ҳузур доштан як нафар гулдухтари фаъоли тоҷик, як нафар модели муваффақи кишварамон Сабрина Зуҳурова ки чанд муддат пеш аз як озмуни бо нуфузи сатҳи ҷаҳонӣ баргашт ва он ҳам дасти холине бо даст овард. Акнун лаҳзаи он фаро расидааст ки ба Сабрина низ ҳамчун дигар меҳмононе ки дар барномаамон иштирок карданд як тӯҳфаи ночизе лоиқ бидонем ва ин тӯҳфа диплом аст ки аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони Сафина ба хотири он ки шумо тавонистед дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонии Тоҷикистонро маърифӣ кунед ба шумо тақдим карда мешавад. муборак аст. ташаккури зиёд. ташаккури зиёд барои чунин тӯҳфаи арзанда ва миннатдории худро барои телевизиони Сафина мерасонам. зинда бошед, саломат бошед. дар касбу коратон дар оянда муваффақиятҳои беназир таманно мекунем. орзуи онро мекунем ки боз бираведу тавассути зебоии худ дигар кишварҳоро тасхири зебоии тоҷиконаи худ бикунеду кишварамонро Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар бошед. ташаккури зиёд. саломат бошед.
бинагони азиз, нашри навбатии барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба анҷом мерасад, вале инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.